дар айни ҳол мо дар як дараи доғистон масалан инҷа хунза гуфтаги ҷо ҳаст, казбековский район. дар инҷа қарор дорем. Дар инҷа оби табобатӣ ҳаст. Масалан чӣ хел ки дар Есентикую, Пятигорске ҳаст, айнан шакли ҳамона дорад. мо барои омӯхтани гулу гиёҳҳои доғистон ва ин дара омадем. ва чӣ тавре ки мо медонам аз ҳама одамои дарозумр дар хонза ҳастанд, яъне ин дар Покистон, аз он ҷумла дар ҳамин доғистон ҳам ҳамахеле оламҳо ҳастанд. дарозумрии инсон аз таркиби об вобаста дорад. чӣ қадар ки мо кислоту шилашнои равнавесӣ мегӯем, агар қисмати шӯрӣ гӯем об баландтар бошад, агар pH аз 7 боло бошад, умри одамҳо дарозтар мешавад, камтар бемор мешаванд. pH аз 5 поён бошад, бемориҳо зиёд. мана ҳозир ман ҳамин оби табобатӣ ҳаминҷа менӯшам. айнан бӯи обҳои шаҳрҳои Ессентуки, Кисловодский ҳамонҳои дорад. не ки инҷа баъди як ҷо бисёр одамҳо ҳамчо омода барои худашон, ман ҳозир як нафар одам ҳаминҷа омода оби табобатӣ гирифтодааст барои тоза кардани роҳҳои шошадон ва сангҳои гурза. аз он ҷумла мо омадем омӯзем, фаҳмем, муқоиса кунем бо обҳои табобатии Тоҷикистон. чӣ қадар агар мо реклама карда тавонем Тоҷикистону зиёдтар туристҳо мебиёнд барои табобат, барои истироҳат. ҷумҳурии мо иқтисодаш пеш мерад, одамҳо умри дароз мебинанд ва барномае ки мо сохтем чӣ дар инсон бояд 100-150 сол умр бинад, бемор нашавад. ин ҳамаш дар дасти худи инсон, табиат ва худо. бинед чӣ хел табиати зебо. ва имрӯз 30 марти соли 2025 имрӯз охирин рӯзе ки мо конгресси байналмилалии оиди солимӣ ва дарозумрӣ гузрондем ба охир расид ва мо ба кӯҳҳо баромадем ки як бор боду ҳавои инҷо нафас кашем ва бинем ки чӣ қадар барои сабаби дарозумрии одамҳо дар чӣ ҳаст. обу ҳавои тоза, ҷойҳое ки асаба ором мекунад, гирду атроф табиати зебо, ин ҳамин сабаби солимию дарозумрии одамҳо ҳаст. саломат бошед, сарсола шавед.